26 март дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз боғи намунавии дарахтони нодир ва намоиши ниҳоли ороишии хоҷагии деҳқонии Саидони шаҳри Бохтар дидан карданд. Боғи намунавии дарахтони нодир аз ҷониби боғпарвари асилу навовар Саидхуҷа Азизов соли 2020 дар масоҳати 2 гектар бунёд гардидааст. Бояд тазаккур дод, ки дарахтони боғи намунавии сояафкану ороишӣ мебошанд, ки аз хориҷи кишвар ворид карда шудаанд. Айни замон дар боғи намунавӣ зиёда аз 10 навъи ниҳоли дарахтони ороишӣ парвариш карда мешаванд. Иттилоъ дода шуд, ки дарахтони нодири ороишӣ гули сафед доранд, асосан аз Аврупо, махсусан аз давлатҳои Италия, Олмон ва Сербия оварда шуда, дар боғи намунавӣ парвариш меёбанд. Тибқи дастуру пешниҳодҳои ҷаноби олӣ мо соли 2020 мо ҳам боғи дарахтҳои ороиширо обод кардем. Яъне ин дарахтҳоро мо аз хориҷи кишвар, аз давлатҳои Олмон, Сербистон ва Италия овардем. Мо инро мехоҳем ҳозир инҷо тибқи меъёрҳои худмон мутобиқ карда дастраси харидорҳои худмон мекунем. Ин дарахти малус мегӯянд, яъне яблони себӣ дар се пайванд шудааст. Ин мисли ангур хуша мезанад. Баъдан ҳам тобистон себаш сурх мешавад. Агар ҳар роҳгузаре ҳар касе бина, хиёл мекунӣ, ки мисли гулае. Баъдан ҳам гулшам гули базеби сафеда, инам ҳудуди як моҳ зиёд гул меистад. Вақте ки себ пайдо шид, тобистон дига сурх меистад. Дар тамоми Урупо дар роҳҳои роҳрави пиёдагардҳо ҳамин дарахтҳо шинонда шудааст. Мо ҳаминро овардем барои мутобиқ гардондан, ки оё дамо мешавад, ки ина худтон дида истодед, ки ин мутобиқи тамоми заминҳои иқлими мо шудааст. Дарахтони нодири ороишӣ дар хоҷагии деҳқонии намунавии Саидони шаҳри Бохтар ба иқлим ва шароити хоки Тоҷикистон мутобиқ карда шуда, сипас дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ, гулгаштҳо ва марказҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат шинонида мешаванд. Зимни муаррифӣ ба пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дарахтони нодири сояафкан бо ниҳоли себ пайванд карда шуда, гули сафеди диққатҷалбкунанда доранд, ки дар ҳолати хуб нашъунамо ёфтан ба боғҳои истироҳатӣ ва кӯчаву хиёбонҳо зебоию таровати нотакрор зам менамоянд. Дар хоҷагӣ усулҳои муосири инноватсионӣ ба монанди системаи обёрии қатрагӣ ба роҳ монда шудааст, ки ба ин восита оби полезӣ сарфа мешавад. Истифодаи чунин таҷрибаи босамар дар оянда ҷиҳати таъмини сабзиши ниҳолҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ аз боғи намунавӣ ба навъҳои дарахтон, ки ҳоло нашъунамои хуб доранд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ба хоҷагидорон ҷиҳати зиёд намудани навъҳои дарахтони нодири ороишӣ, омӯхтани таҷрибаи кишварҳои пешрафта, мутобиқ намудани ниҳолҳо ба шароити Тоҷикистон ва таъмини шаҳру ноҳияҳо бо ин навъи дарахтон дастуру супоришҳои мушаххас доранд. Роҳбарияти хоҷагии ниҳолпарварӣ бо олимони соҳаи кишоварзии хориҷи мамлакат ҳамкории судмандро ба роҳ монда, дар самти воридоту парвариши дарахтони сояафкан ва мутобиқ гардондани ниҳолҳо ба иқлими ҷумҳурӣ тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд. Мо дар оянда нақша дорем, ки ҳамин боғро зиёдтар кунем ва чанд намуди дарахтони дигар, мисли арчаву мисол арчаҳои кабуд ва дигар навъҳои дарахтҳои лозимаро оварда инҷо мутобиқ карда дастраси харидорони худмон кунем, ки барое ки ҳозир тамоми дунё ҳамин дарахтҳоро оварда истоданд ва тамоми шаҳрҳои худшона ба ҳамин дарахтҳо таъмин карданд, чунки қимати дарахтҳои хориҷӣ хеле гарон аст. Инҷо ҳамаи дарахтҳои мо мисли зерш, барои инҷа оби зеризаминӣ зиёд аст, мо санг мерезем, хуми дарё мерезем, баъдан инҳоро мешинонем. Агар инҳоро нарезем, ин дарахтҳо ҳамаш хушк мешавад. Ин қоидаи тартибе, ки ҷое ки замин зак дора, яъне оби зеризаминӣ дора, ина бояд ҳатман ин кора карда шавад. Алон дар шаҳри Бохтар дарахтоне ки овардем, шинондем. Тибқи меъёри Италияву хориҷиҳо шаб бояд об дода шавад. Хоҷагидорон ба масъалаи босамар истифода бурдани ҳар қитъа замини корам эътибори ҷиддӣ зоҳир намуда, дар байни қаторҳои дарахтон қулфинай ва дигар навъи полезӣ кишт кардаанд. Дар хоҷагӣ ҳамзамон дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ ба монанди арча, аризон, туя, ва ел низ парвариш гардида, ҳоло бештар аз 3000 бех шинонида шудааст ва дар оянда ба 20 000 бех расонда хоҳад шуд. Мавриди зикр аст, ки шароит ва обу ҳавои мусоиди вилояти Хатлон барои бунёди боғ ва парвариши дарахтони сояафкани нодир мувофиқ буда, дар хоҷагӣ ба масъалаи мутобиқсозии ниҳолҳо таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. Дар шафати хоҷагии деҳқонии намунавии Саидони шаҳри Бохтар гармхона барои кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ низ сохта шудааст. Бо мақсади истифодаи самараноки замин ва гирифтани зиёда аз 3 ҳосил аз чанд намуди маҳсулот дар қаторҳои аввал помидору бодиринг ва дар қисмати боло қулфинай шинонда шудааст, ки рӯзҳои наздик пухта мерасад. Дар гармхона асосан бодиринги навъи серҳосил ва 2 намуди қулфинай аз ҷумла фестивал ва Калифорнӣ ба таври таҷрибавӣ кишт шудааст. Ин навъҳо аллакай ба иқлим мутобиқанд. Болопӯши гармхонаи замонавӣ дар ҳолати аз 40 дараҷа зиёд гарм шудани ҳарорати ҳаво ба таври автоматик кушода ва пӯшида мешавад. Дар гармхонаи дуюм парвариши лимӯ ба роҳ монда шудааст, ки хоҷагидорон дар ин самт таҷрибаи бой доранд. Асоси ба даст овардани ҳосили баланд аз гармхонаҳо риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва саривақт додани ғизои органикӣ арзёбӣ мешавад. Айни замон қулфинай ва бодиринг дар гармхонаҳо ғарқи ҳосил буда, рӯзҳои наздик ҷамъоварӣ ва барои фаровонии дастархони мардум ба бозорҳо бароварда мешаванд. 26 март дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Исмоили Сомонии ноҳияи Кӯшониён бинои нави маркази тандурустии Ваҳдатро, ки бо тарҳи хеле зебову замонавӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Фақирзода Анвар бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. Дар ин ҷо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи марти соли 2019 бо истифода аз масолеҳи сохтмонии истеҳсоли ватанӣ ва ҷалби бинокорони маҳаллӣ оғоз гардида, моҳи марти соли 2021 бо сифати баланди сохтмонӣ ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои миллию ҷаҳонӣ ба анҷом расид. Бо шарофати истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мо соҳибкорон азм гирифтем, ки дар рушду ободонии ватан саҳми худро гузорем. Маҳз дар даврони истиқлолият фазои мусоиди рушди соҳибкорӣ дар кишвар бо дастгирии пайвастаи пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фароҳам омад. Бо шарофати пешвои муаззами миллат ҳамаи мо сокинони мамлакат дар фазои орому осоиштаи ватан кору фаъолият дорем. Ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхориҳо мо ҳамчун соҳибкор саҳми босазои худро дар ободонии ватан мегузорем. Кушодашавии клиникаи хусусии Ваҳдат ин як рӯйдоди муҳим барои сокинони ноҳияи Кушониён аст. Бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорони ватанӣ бо чунин комёбиҳо ноил гаштаанд. Бо шарофати истиқлолият ва дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар аксарият шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон муассисаҳои тиббӣ сохта ба истифода дода шуда истодаанд. Дар ноҳияи Кушониён чунин як муассисаи тиббии ҳозиразамон бо таҷҳизотҳои муосири ҷаҳонӣ сохта ба истифода дода шуд. Ин ба сокинони ноҳияи Кушониён имкон медиҳад, ки харҷҳои зиёдатӣ накарда дар ноҳияи худ аз ташхис гузашта бо табобати муосир ва саривақтӣ фаро гирифта шавад. Ва ҳамаи ин ғамхориҳои давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мо кормандони тиб саъю кӯшиш мекунем, ки ба касби худ содиқ буда ба халқу ватани худ хизмат кунем. Акнун бо бунёди чунин маркази муосири тиббӣ 58 ҷойи нави корӣ муҳайё гардида, мутахассисони соҳибкасби маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. Ҳамчун табиби момодояи ҷавон миннатдории хешро аз номи худ ва аз номи кулли табибони ноҳияи зебоманзари Кушониён ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Маҳз дастгириҳои пешвои муаззами миллат, ки нисбати мо занону духтарони тоҷик ҳаст, ки мо дар чунин бинои наву замонавӣ, ки бо талаботи замон ҷавобгӯ кор ва фаъолият мекунем. Ҷавобан ба ҳама ғамхориҳо ва дастгириҳои инсонпарваронаи пешвои миллат, ҳамчун табиби ҷавон кӯшиш ба харҷ медиҳам, ки Ба халқу миллати азизам содиқона ва софдилона хизмат намоям. Соҳаи тандурустӣ аз соҳаи муҳими афзалиятноки иҷтимоии мамлакат ба шумор рафта, дар саломатӣ ва ҳифзи сиҳати ҷомеа нақши созгор дорад. Ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям. Маҳз бо шарофати истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои пайвастаи Пешвои муаззами миллат, ки дар ноҳияи Кушониён як маркази саломатии тандурустӣ муосир ифтитоҳ дода шуда, ки мо ҷавонон барои солимии онҳо покдилона хизмат намоем. Иншооти тандурустии мазкур бо тарҳу усули муосир бунёд гардида, аз се ошёна ва таҳхона иборат буда, бо таҷҳизоти замонавии соҳавӣ насбу васл шуда, дорои 35 ҳуҷра ва 40 кади хобӣ барои беморон мебошад. Дар ошёнаҳои бинои марказ 9 ҳуҷраи корӣ, аз ҷумла утоқи ба қайдгирӣ, гӯшаи гиёҳдармонӣ, ҳуҷраи момадоя, духтури кӯдакона, амрози даруна, ҳуҷраи ултрасадо, табобати дандон, ҳуҷраи хатна, ҳуҷраи табиби чашм, эндоскопия, шӯъбаи ҷарроҳӣ ва эҳёгарӣ, шӯъбаи амрози даруна ва қалб ҷойгир мебошанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи бинои нави саломатиро дар рӯзҳои омодагии ҳамаҷониба барои истиқбол аз ҷашни бузурги миллӣ, 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баҳри ҳифзу нигаҳдошти солимии аҳолӣ ба кормандони соҳа табрик намуданд. Маркази мазкур бо таҷҳизоти муосири соҳавии тиббиву табобатӣ таъмин гардидааст ва мутахассисони кордон имкон доранд, ки ҳама намуди бемориро дар маркази мазкур бо сифати баланди хизматрасонии тиббӣ ва сари вақт муолиҷа намоянд. Боиси сарфарозӣ аст, ки мо дар даврони истиқлол таълиму тарбия гирифта, донишгоҳи тиббиро хатм карда, айни замон духтури кӯдакона дар ноҳияи Кушониён барои кӯдакон хизмати худро расонида истодаем ва миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки шароити мусоиди корӣ бароямон фароҳам оварданд. Мо табибон кӯшиш менамоем, ки барои солимии кӯдакон, барои ояндаи аҳли ҷомеа Тоҷикистони азиз хизмати саривақтии самимии худро расонем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар паҳлӯи маркази саломатӣ иншооти хизматрасонии Ваҳдатро ифтитоҳ намуданд. Бунёди иншооти хизматрасонӣ дар заминаи дастгириҳои ҳукумати Тоҷикистон сурат гирифта, дар доираи амалишавии ҳадафҳо ҷиҳати бо шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ, таъмин ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дастгирии соҳибкорон амалӣ гардидааст, ки боз 50 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. Иншооти хизматрасонии мазкур аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Фақирзода Анвар дар муддати як сол бунёд гардида, аз се ошёна ва таҳхона иборат мебошад. Дар марказ мағозаи хӯрокворӣ, дорухона, сартарошхона ва як тарабхона барои 300 нафар, толори маҷлисгоҳ бо мизу курсиҳои муҷаҳҳаз ҷойгир мебошанд. Мавриди зикр аст, ки иншооти хизматрасонии мазкур бо унсурҳои нави миллию замонавӣ таҳрезӣ ва сохта шуда, барои дар сатҳи баланд хизмат расонидан мутобиқ мебошад. Саҳни бинои меҳмонхона ва маркази саломатии Ваҳдат дар масоҳати 700 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шуда, гирду атрофи иншоот бо шинонидани гулҳои мавсимӣ ва дарахтони ҳамеша сабзу ороишӣ сабзу хуррам гардонида шудааст. Дар ин маркази муосир, ки аз меҳмонхона, маркази тиббӣ ва мағозаву нуқтаҳои хизматрасонии маишӣ иборат мебошад, дар маҷмӯъ зиёда аз 100 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби кори доимӣ шуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми шоистаи сокинони ватандӯст баҳои баланд доданд. Хуршедаи Наҷмиддин, Фирдавси Бобоназар аз ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон. 26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Навбаҳори ноҳияи Кушониён бо фаъолияти аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам шинос шуданд. Нахуст Пешвои миллат дар кооперативи мазкур аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии хоҷагидорони деҳоти Навбаҳор дидан карданд. Мавриди зикр аст, ки дар деҳоти Навбаҳор майдони умумии заминҳои корам 2146 гектарро ташкил менамояд. Дурнамои кишт дар соли 2021 дар деҳоти мазкур 1864 гектар, аз ҷумла ғалладонагӣ 151 гектар, зироатҳои техникӣ 1137 гектар, картошка 60 гектар ва сабзавот 196 гектар муайян гардидааст. Дар деҳоти Навбаҳор 261 хоҷагии деҳқонӣ барои афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ заминҳои ҳудуди деҳотро мақсаднок истифода менамоянд. Ҷамоати деҳоти Навбаҳор дорои майдони умумии 2116 гектар замин мебошад, ки зиёда аз 261 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дорад. Яке аз хоҷагиҳои пешқадам кооперативи Имоми Аъзам мебошад, ки дорои 16 гектар замин мебошад. Дар ҷамоати деҳоти Навбаҳор Зиёда аз 516 гектар заминҳои наздиҳавлигӣ ва зиёда аз 140 гектар заминҳои ёрирасон мебошад, ки тамоми мардуми ҷамоати деҳоти Навбаҳор бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ тамоми заминҳоро самаранок истифода мебаранд. Аснои муаррифии дастовардҳои аҳли заҳмати деҳоти мазкур иттилоъ дода шуд, ки ҳамаи маҳсулоти истеҳсолгардида дорои сифати баланд буда, аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад ва талабот ба ин гуна маҳсулот зиёд аст. Ҳамин аст, ки соҳибкорони дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамасола бо хоҷагидорони деҳоти мазкур шартнома баста, ҳангоми ҷамъоварии ҳосил маҳсулоти ниёзи аввали сокинонро дар бозору марказҳои савдои мамлакат ба фурӯш мебароранд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз гармхонаҳои таъсис намудаи аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дидан карданд. Кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дар майдони 16,3 гектар таъсис дода шуда, самти асосии фаъолияти хоҷагидоронро парвариши маҳсулоти барвақтӣ ташкил медиҳад. Тӯли 8 сол аст, ки дар ҳамин хоҷагии Имоми Аъзам кор ва фаъолият мекунам. Мо хушбахт аз он ҳастем, ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ шароит фароҳам оварданд ба соҳаи кишоварзӣ. Дар ин гармхона мо ба парвариш ва нигоҳубини маҳсулоти сабзавотӣ машғул ҳастем ва ҳамасола аз 2 то 3 ҳосил ба даст меорем ва зиндагиамонро хуб ба пеш бурда истодаем. Айни ҳол қариб ки ҳосилҳои мо пухта расида истодаанд ва дар рӯзҳои наздик ба бозорҳои марказӣ маҳсули дастранҷи мо кишоварзон бароварда мешавад. Дастуру ҳидоятҳои падаронаи пешвои миллатро мо ҳамаҷониба қабул намуда, ҳар қитъа заминро кӯшиш менамоем, ки бекор намононида, самаранок ва мақсаднок истифода бурда, ба фаровонии дастархони мардум саҳм гузорем. Дар хоҷагии мазкур 27 нафар саҳмдор буда, дар майдони 1,2 гектар гармхонаи доимӣ амалкунанда ташкил карда шудааст. Дар 20 гармхонаи таъсис додашуда аҳли заҳмат ба кишт ва парвариши помидор, бодиринг, боимҷон, қаламфур ва қаламфури булғорӣ машғуланд. Пешвои миллат дар аксари суханрониҳояшон моро ба меҳнатдӯстӣ даъват мекунанд ва пайваста таъкид менамоянд, ки хоки файзбори диёрро васеъ истифода бурда, аз он ҳосили фаровон ба даст орем ва аз самараш ҳам худамон баҳра бардорему ҳам бозори истеъмолиро бо маҳсулоти тару тозаи ғизоӣ таъмин созем. Мо дар гармхонаҳо сабзавоти барвақтӣ аз ҷумла помидор, бодринг, боимҷон, булғорӣ, қаламфур ва картошка парвариш мекунем. Мо имрӯз зиндагии шоиста дорем ва тамоми маҳсулоти зиндагиро аз замин пайдо менамоем. Танҳо аз бозор равған, шакар харидорӣ менамоем, халос. Фарзандони мо ба муҳоҷират нарафта дар замин кор мекунанд, маоши хуб низ мегиранд. Фикр мекунам, ки дар ин шабу рӯз нарасидан ба қадри хизматҳои пешвои миллат ва шукргузорӣ накардан аз обу хоки зарзамини пурбори ватан куфрони неъмат аст. Мо кӯшиш менамоем, ки мардумро бо маҳсулоти хушсифат таъмин созем. Дар гармхонаҳои мазкур 20 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин буда, бо фаро расидани корҳои мавсимӣ ин шумора ба 40-50 нафар расонида мешавад. Соли 2012 мо ҳамин хоҷагиро ташкил додем. Хоҷагии мо асосии сабзавотпарварӣ, гармхонаро дар бар мегирад. Мо зиёда аз 1 гектар гармхонаро ташкил кардагием, ки помидори барвақтӣ, бодринги барвақтӣ, қаламфурои булғорӣ ва боимҷон парвариш карда истодаам. Ба ғарз аз гармхона боз зиёда аз 2 гектар мо инамиҷа ҳозир боимҷон барои содирот кардан кардагием. Зиёда аз 2 гектар лаблабӯи содиротӣ ҳозир ина шинондагием. 1 гектар капуси барвақтӣ шинондем. Мо аввал бозори дохилиро бояд ғанӣ гардонему, баъди бозори дохилӣ зиёдатиша содирот кунем. Зиёда аз 20 кас мо коргари доимӣ дорем. Вақти ҳосил ҷамъ кунем, зиёда аз бо 20-30 нафари дигар бо дар асос шартнома мо кор қабул мекунем. Ҳамчунин аҳли заҳмат дар 2 гармхонаи дигар барои омода кардани кӯчат қаламфури булғорӣ, боимҷон ва қаламфур кишт кардаанд. Айни ҳол кӯчатҳои мазкур барои гузаронидан ба гармхонаҳо омода шудааст. Коргарони кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дар мавсими кишт дар майдони 0,5 гектар картошка, 0,8 гектар карам, 2 гектар лаблабу ва 2 гектар боимҷон шинонидаанд. Мо дар ихтиёри худ 20 ҳандақ, яъне гармхонае, ки баҳорӣ барвақт амалкунанда дорем ва мо аллакай ҳозир дар ҳамин гармхонаҳо Ба ҳисоби миёна ина дар ҳар гармхона 3000 помидори нави игидо дорем, бо дар гармхонаи дигари 3000 як намуди дига дорем, қалафури булғорӣ дорем, қалафури тезак дорем, бодринг дорем. Аллакай боқлиҷони мо дар замини ҳавои кушод кушода шудаге, мо 2 гектар масоҳати бодрингро дар зери агар гармхона гирифта бошем, 2 гектар зиёдтар боқле барои содиротӣ дорем, аллакай шинондагием. 2 гектар лаблабуи сурхи оши барои содирот дорем, карам дорем ба масоҳати ним гектар, ним гектар картошкаи барвақтӣ дорем, гулкарам дорем. Аллакай ҳамаи маҳсулотҳои мо қариб ки дар ҳолати тайёршавӣ. Чӣ хеле ки сарвари давлат дар ҳама баромадҳои худ қайд мекунанд, яке аз омилҳои асосии хоҷагидор, яъне ин таъмини озуқаворӣ, дастархони ҳар як мардуми кишвар, ободии бозор, ободии мардум аст. Мо кӯшиш мекунем ки ҳамин гуфторро сармашқи кори худ карда барои ободонии кишвари худ, барои таъмини амнияти бозуқавории мамлакат. Дастрас намудани тухмии дорои сифати баланд ва ба муҳит мувофиқ, истифодаи роҳу усулҳои муосири парвариш ва заҳмати пайваста ба ҳолати сабзиш ва нашъунамои хуби ниҳолон замина гузоштааст. Ҳамчунин дар кооперативи тиҷоратӣ хӯрокҳои миллӣ, ки аз ҷониби кадбонувони деҳоти Навбаҳор омода карда шуда буд, муаррифӣ гардид. Дар ҳамин ҷо пешвои миллат ба кишти пунбадона оғоз бахшиданд. Мувофиқи нақшаи тасдиқшуда, хоҷагидорон дар мавсими ҷорӣ дар майдони 10,4 гектар кишти пунбадона мегузаронанд. Сарвари давлат ба хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам барои боз ҳам афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар, зиёд намудани шумораи кормандон, истифодаи тавсияи олимони соҳа ва дигар тадбирҳои зарурӣ дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. 26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Кушониён бо ҷараёни корҳои саҳроӣ, истифодаи мақсадноки замин ва самараи дастранҷи сокинони ноҳия дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот шинос шуданд. Нахуст пешвои миллат аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. Зимни шиносоӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмат ва дастовардҳои бузурги меҳнатии онҳо баҳои баланд дода, рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо маҳсулот арзёбӣ карданд. Хоҷагии тухмипарварии ҳосилот соли 2005 дар майдони 336 гектар таъсис дода шудааст. Аз ин шумора 331 гектараш обӣ мебошад. Меҳнаткашон дар масоҳати 0,14 гектар барои парвариши бодиринг ва қаламфури булғорӣ гармхона, дар 1 гектар парваришгоҳи лимӯ, дар майдони 27,4 гектар ғалладонагӣ, 10,8 гектар картошка, 4 гектар полезӣ, 28 гектар сабзавот ва дар 13,8 гектари дигар хӯроки чорво кишт намудаанд. Ҳамчунин аҳли заҳмат дар майдони 5,59 гектар боғ бунёд кардаанд, ки дар он парвариши ниҳолони зардолу, шафтолу ва олу ба роҳ монда шудааст. Дар маҷмӯъ дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот дар мавсими кишт ва ҳосилғундорӣ беш аз 800 нафар ба кор ҷалб карда мешаванд. Бо мақсади иҷрои дастур ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳои корам, гирифтани 2-3 ҳосил дар як сол бо назардошти мусоид омадани боду ҳаво дар байни қаторҳои ниҳолон, парвариши картошкаи барвақтӣ, карам, гулкарам, помидор, зироатҳои полезӣ, қаламфури булғорӣ ва каду ба роҳ монда шудааст, ки нашъунамои маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. Аҳли заҳмати хоҷагии тухмипарварии ҳосилот зимни суҳбатҳои самимӣ бо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки истифодаи дастуру супориш ва ҳидоятҳои раҳнамунсози сарвари давлат ҷиҳати мақсаднок истифода бурдани қитъаҳои замини наздиҳавлигию саҳроӣ ба баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинон ва захираи маҳсулоту фаровонии бозори истеъмолӣ замина гузоштааст. Пешвои миллат таъкид намуданд, ки танҳо бо меҳнати ҳалолу заҳматҳои пайваста ва иҷрои саривақтии иқдому ташаббусҳои ҳадафмандонаи ҳукумати ҷумҳурӣ мо метавонем ба татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ бирасем ва бо ин васила дар баланд гардидани сатҳи некуаҳволии сокинони ҷумҳурӣ саҳм гузорем. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз растаи намоиши таомҳои миллӣ ва хуни идонаи ҳафтсину ҳафтшин, ки бо риояи хоси унсурҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ороста шуда буд, боздид ба амал оварданд. Мардуми тоҷик халқи ҳунарманду ҳунарофар буда, дар замони соҳиби истиқлолӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ташаббусҳои пешвои миллат ҳунару анъанаҳои неки ниёгон дубора рушд кард. Ошпазҳои моҳир ва кадбонувони ноҳияи Кушониён ҳунару истеъдоди баланди худро муаррифӣ намуда, дар баробари дигар таомҳои миллӣ ҳамчунин дар як деги калон як тонна оши палав омода ва пешниҳод намуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳунари кадбонувон ва ошпазҳои ноҳияи Кушониён баҳои баланд дода, таъкид намуданд, ки барои ба мерос гузоштани расму оин ва ҳунари баланди ниёгон зарур аст, ки насли ҷавонро бештар ба ҳунару ҳунармандӣ ҷалб намуда, онҳоро дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ тарбия намуд. Дар идомаи сафари корӣ сарвари давлат аз намоишгоҳи чорводорон ва паррандапарварони ноҳияи Кушониён дидан карданд. Иттилоъ дода шуд, ки дар ин намоишгоҳ 16 намуди парранда ва зотҳои нодиру сифатноки чорво ба маъраз гузошта шудааст. Дар ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон бо муҳайё гардидани шароити мусоиди парвариши чорво ва ташкили хоҷагиҳои чорводорию зотпарварӣ ин соҳаи сердаромади хоҷагии халқи мамлакат низ рушд карда, саршумори чорвои калону майда ба маротиб зиёд гардид. Ҳамчунин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот ба кишти пунбадона оғоз бахшида, хоҷагидорону деҳқононро вазифадор намуданд, ки пеш аз ҳама тухмии зироатҳои ба маҳал мутобиқ ва дорои сифати баландро кишт намоянд. Зеро риояи қоидаҳои илман асосноки парвариш, заҳмати шабонарӯзӣ ва кишти тухмиҳои баландсифат заминагузори асосии фаровонҳосилӣ мебошад.